салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рамазон ба ҳар яки шумо муборак бошад дӯстони азиз ва гуноҳи гузаштаи моро дар моҳи шаҳри рамазон худованд худаш бибахшад гуноҳи ҳар яки моро. ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза гали фурӯшӣ дорем бародаро. бисёриё дар комментария менависонем ки ака ҳамин галора якиҷо харидорӣ кунем ё якиҷо биёбем ё номерошон чанда. бисёр тамин саволҳоро медодем дӯстон. Як мо гали фурӯшӣ дорем, ҳозир иҷада камтарак гал, не ки ҳаст гал бисёр дорем бародаро. Дар суратҳои ҳар як кадомша дар охири видео мемонам галора метавонед дар WhatsApp, имо занг бизанед ё ки бинависонед, номероам болои экран мемонам, занг бизанед ё бинависонед дӯстон. нашоти нарх наво чақчақ мекунем. аппарат ҳам ҳаст, гали фурӯшӣ отдельно ҳам ҳаст, аппарат ҳам ҳаст, комплект ҳам ҳаст. хулоси гап гало ҳаст, метавонед харидорӣ кунед. ва доставка дорем дӯстони азиз, ғайр аз Лелнобод, дигар дурунои шаҳр ноҳия мақсад доставка ҳаст. метавонед занг бизанед, иншоалло галои нава дастрас мегардонем дӯстон. ва ҳар яки шумо метавонед анхе ремонт кунед дӯстони азиз. галои падабойни дорем, галои простой ҳам дорем, галои падабойни ҳам дорем. хулоси гап я 50-60 намуд гал ҳаст дӯстон. метавонед занг бизанед, иншоалло дастрас шумо мегардонем дӯстони азиз. ва дастгирро фаромӯш накунед дӯстон. касоне ки дар канали мо меҳмонен, ҳатман обуна шавед ва агар имкониятш боша ҳамин видеои моро дар имо, WhatsApp поделиса кунед дӯстони азиз, беҳтарин мешавад. ва касоне ки 4-5 дона гал харидорӣ мекунад, боз скидка ҳам ҳаст бародаро. ва паноҳи ҳаматон ба худо дӯстон. ва дастгирро фаромӯш накунед. боз як борга худованд нигаҳбонатон то навбораи ояндаи